қиссаи зан ва шер. зане ба назди олиме омаду гуфт: медонӣ ман ҳама чизро мефаҳмам, вале ба ман доруе тайёр кун, ки шавҳарам танҳо маро дӯст дорад ва дигар ҳеҷ касро дӯст надорад. ва олим гуфт: ман беҳтарин дору тайёр мекунам барои ту. бисмиллоҳ. зан гуфт: дар ҳақиқат? ӯ гуфт: албатта, вале барои дору ба ман як ҷуз лозим аст. зан гуфт: кадом? олим гуфт: ба ман мӯи сари шери зинда биёр. зан гуфт: ман аз куҷо чӣ тавр мӯи шери зиндаро мегирам? аз шери мурдагӣ гирам, хоҳиш мекунам. олим гуфт: не танҳо аз шери зинда. зан гуфт: хуб, ман ба ҳар ҳол кӯшиш мекунам. зан ҷоеро аниқ кард, ки шер мегардад. гӯшт харида ба он ҷо рафт. пораҳо аз гӯшт ба ҳар тараф партофтан гирифт. шер қабул карда гӯштҳоро мехӯрад. рӯз аз рӯзҳо зан гӯшт партофтан мегирифт ва шер медид, ки ӯ гӯшт меорад ва ба ӯ одат кард. ҳар рӯз масофа байни онҳо кӯтоҳтар мешуд. шер ба ӯ ҳамчун ба одаме ишора мекард, ки ба ӯ таом медиҳад. дӯсташ дошт. ва дар охир зан бо шер вохӯрд. наздик омада ва дастҳояшро дар мӯи шер монд. дид, ки шер чизе намегӯяд. он гоҳ қайчиро гирифта тез порчае аз мӯи шер бурид. саросима ба он порча баргашт. вақте ки назди олим омад, гуфт: ана ман пайдо кардам. олим гуфт: субҳоналлоҳ, ту чӣ гуна ҷуръат кардӣ, ки ин корро анҷом диҳӣ? ба ман муфассал нақл кун. ва зан ба нақл кардан шурӯъ кард. гуфт: ман шерро омӯхтам. ҷилваҳои ӯро, хусусиятҳояшро фаҳмидам, ки чӣ тавр ӯро рафтор кунад. сипас ман таъсир ба ӯ аз ҳама усули дӯст доштанашро интихоб кардам. он гоҳ олим хандида гуфт: зан ба назди шавҳарат баргард ва ба кор бубар ҳамон корҳоро. ӯ чун шер даранда нест, ӯ туро мефаҳмад. бинед дӯстон, зан дар як муддати кӯтоҳ шерро ба худ ром кард. зан агар худаш хоҳад, шавҳарамро ром мекунад. инак расидем ба анҷоми ин навор. то наворҳои дигар. зинда бошед, саломат бошед. раҳмати калон.